Ака тез изра кардем? Ойна омадест тамохира гарсистан мара ки гуфт амира амҷо мустак ба маза харакш куз. Ҳарчи нагеш надидистам. Бигзар. Надиден ака? Гуфтум ку маззаи чуҷа бирёнои иҷа ай дига ҷо фарқ дорад. Даму кишло пари хуруза маргула. Амидият ша сабразид мекадем мехурдем охи. Шаҳр будам инҷа айраи ду рӯз дароз омадам. Мара ки гуфт амитра омӯхта кам инҷа. Ба амеди сабразид кардантон ин авҳоли дастам. Мурғи шомро дастсир кардам, дастам байни авҳол шуд. Матара нагуфтум мурға сар кар. Амура ма худам мекардам. Ина шумо хурузи холаи ҳуснуро гирифтен жарид карден, лекин ранги маззаи ин набуд. И бо маззаш дигара якам хине? Жарид сакадим, зато чарид сакади ку. Ба маза када хурди. Ака, худмон хурдестем. Ба утам чӣ меша? Проблема нестай. Ё бу даставкарам дорам. Нами беҳтариш ҳамун даставка мекунам хонада хубтар бо. Ба хонаи худмон даставка мекунам? Ман сабразид мекунем равной дам сабой мебарим шо. Каяке если честно ку. Ба мазаю хе. Ба гардан гирифта.